Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. бародарони ман, бародаронам, бояд қайд кунем як чизи хело муҳимро. Агар кадоме аз ҳузурдорандагон ягон коре дошт бо ин бародар, масалан ин бародар аз касе қарзор буд дар ин дунё, наздик оеду ба хонаводааш бигӯед: ҳақиқатан ин масъалаи ифтихор кардан нест, ин масъалаи ҳақ аст. ҳақиқатан ин амал суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мебошад. ё ин ки ин бародар ягон замоне ба шумо шӯхӣ карда бошад ё бо ягон сухане шуморо ранҷонида бошад, ӯро бубахшед. ё ин ки ягон замоне байни шумо ва ин бародар чӣ воқеае рух дода бошад, чӣ воқеае ки набошад. валлоҳи бародаронам, ин замон замонест ки ҳар яки мо якдигарро ба куллӣ бояд бубахшем аз барои Аллоҳ. ва ҳозир ягона чизе ки ба ин бародар айни замон фоида меорад, ин дуои мост. ин бахшидани мост ва талаб кардан аз Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ки ӯро бубахшад. бародаронам, чӣ гунае ки пештар қайд кардам, мо ҳозир ба қабристон омадем, ба гӯристон. Ба чӣ мақсад? Барои чӣ дар ин ҷоем? Чаро мо дар ин ҷоем? ман ҳозир ҳамон чеҳраҳои шиносро мебинам дар ин ҷо. ба худ чӣ ибрат гирифтед он маротибае ки ба ин ҷо омадед? Мо бо худ чӣ мебарем ба хона ҳар боре ки ба ин ҷо меоем? мо омадем ки чеҳраҳои худро нишон диҳем. фикр мекунед ин бародар мехоҳад ки шумо омада чеҳраҳои худро нишон диҳед? бародар, ту рафтӣ? Бале, алҳамдулиллоҳ, ман дар он ҷо чеҳраи худро нишон додам имрӯз. Не, агар шумо ин ҷо омадед то ин ки фоидае нагиред, то ин ки ибрате нагиред, то ин ки ҳаётатонро иваз накунед, пас чаро шумо ин ҷоед? медонед, якчанд сол пеш ман дар Сурия будам. он ҷо ман як қабреро зиёрат кардам. ба як қабристон даромадам ва дар дарвозаи он қабристон лаҳвачае овезон шуда буд. лаҳвачаи хело аҷиб. ва дар он лаҳвачае ки дар даромадгоҳи қабристон овезон шуда буд, навишта шуда буд ки ҳайрон нашавед, ва навиштаҷот гӯё аз забони мурдаҳо аст. навишта шуда буд ба ҳоли мо ҳайрон нашавед. дирӯз мо ҳам мисли шумо будем. лекин фардо шумо ҳам мисли мо мешавед. ба ин ҷо ки омадед ҳайрон нашавед. ҳеҷ чизи ҳайроншавӣ нест дар ин ҷо. ва афсӯс нахӯред аз барои ин бародар. валлоҳи афсӯси ӯро нахӯред. шумо хубтараш аз барои худатон афсӯс хӯред ки чӣ гуна зиндагиро гузаронидед, чӣ гуна зиндагӣ доред. маънои дар ин дунё зиндагӣ кардан аммо чист, бародаронам? магар хӯрдан, хушҳолӣ кардан, либоси зебо пӯшидан, соати қимат доштан ё мошини гаронбаҳо рондан? шумо дар ҳақиқат фикр мекунед ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ғамгин шуду дигар ҳеҷ кори дигаре надошт ва одамонро офарид то ки онҳо дар ин ҳаёт ба якдигар ақубат баранд дар ин хел чизҳо? дар ҳақиқат фикр мекунед ки маънои мавҷудияти мо дар ин дунё ҳамин аст? ё ин ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло моро барои чизҳои аз ин беҳтар офаридааст? бародаронам, ҳаёт ин шӯхӣ нест. ин шӯхӣ нест. ин ҳаёт бо як мақсади муайян офарида шудааст. ва мо ин ҷо рост истода бисёр дилҳои шикастаро мебинем. маълум аст ки падараш аз ин ҷо каме дуртар истодааст. лек худро бипурсед, дар ҳақиқат дар айни замон хона ба ин бародар чӣ фоида меорад? чӣ фоида меоранд ҳама пулҳои ин дунё ба ин бародар? чӣ фоида меорад IMG ё ламбар, чӣ номе ки надошта бошад? чӣ фоида меоранд ҳамаи ин чизҳо ба ӯ? чӣ фоида меорад ин зиндагии бошукӯҳ? ҳамааш ҳеҷ фоидае намеоранд. ҳеҷ фоидае намеоранд. муҳим нест ки яки он чанд то сифр дошт. аз ин ҳеҷ фоидае нест. ҳозир аз санги хоро сохта бошад хонаат ё аз чӯби тарошида ҷудогона сохта бошад хонаат ё ин ки якҷоя ҳамаи чизҳои доштаат, акнун аз ин ба ту ҳеҷ фоидае нест. ҳамааш рафт. ин ҳаёте ки зиндагӣ дорем дигар чӣ шуда метавонад ғайри дурӯғ? ин хоб аст, хаёли хом аст. барои чӣ ин хоб аст? барои ба хоб бовар кардан шумо бояд чӣ кор кунед? шумо бояд хоб кунед. Али ибн Абу Толиб мегӯяд, шумо хобед, вақте ки марг омад бедор мешавед. эй ҳасрато, ман акнун дар куҷоям? акнун хело дер шуд. шумо ба қафо баргашта наметавонед. медонед бародаронам, ман оиди худам фикр мекунам. ҳақиқатан биёед як савол мемонем. ман ҳар як шуморо даъват мекунам. агар шумо метавонистед кадоме аз мурдаҳоро зинда бароред, фарқ надорад мусалмонро ё номусалмонро. агар метавонистем, биёед якчанд сония тасаввур кунем ки мо ин бародарро бардоштему, рост мондем ва агар ӯ як дақиқа вақт барои зиндагӣ кардан медошт, ӯ ин дақиқаро чӣ гуна мегузаронд? ба фикри шумо чӣ кор мекардад як дақиқа? мо ин ҷо рост истода тамошо карда афсӯс мехӯрем барои ин бародар. боз такрор мекунам, афсӯси ӯро нахӯред. ин гуна фаҳмишон нест дар ислом. ӯ нағз буд ё ҷавон буд? Не, вафот кардани ӯро Аллоҳ 50,000 сол пеш қарор қабул кардааст, ҳатто пеш аз офарида шудани замину осмон.
дар ин терм номи ӯ навишта шуда буд. Ин ба шумо маъқул аст ё на? ин рӯз, ин вақт, ин мавзеъ, ин ҳама рух дода истодааст бо қарори Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. Лек мушкилӣ дар он аст ки шумо чӣ гуна зиндагӣ доред. Ӯ чӣ гуна зиндагӣ кард ва ӯ дар кадом ҳолат қарор дошт вақте ки ин дунёро тарк кард. шумо чӣ гуна зиндагӣ доред, бародаронам? чӣ қадар зиёратҳо кунем, чӣ қадар даъват гӯш кунем, чӣ қадар вафоти одамонро бояд бубинем, ки баъд мо аз хоб бедор шавем, биистему, фикр кунему, бифаҳмем. мо вақтамонро дар чӣ сарф дорем? Дар чӣ? Ба фоидаи чӣ? ва ман мепурсам, агар мо ӯро бардорем, бародар, як дақиқаро чӣ гуна мегузаронӣ? танҳо акнун чӣ қадар қимат будани як дақиқаро мефаҳмад. субҳаналлоҳ. қиматии як дақиқаро мефаҳмад. Кош агар ман ҳамагӣ $1 садақа мекардам, онро дар ин ҷо пайдо мекардам. ё Аллоҳ, кош метавонистам як маротиба сажда мекардам, ҳамагӣ як маротиба сажда мекардам ва равшании он саждаро дар ин қабр пайдо мекардам. вале акнун хело дер шуд. акнун хело дер шуд. чаро мо дар ин ҷоем, бародаронам? чаро? ва шумо чӣ хел ба хона меравед? Аллоҳ маро бубахшад ки дили ман дар ҷӯш аст. чаро? чунки ҳозир куллан дини мо ба тамаддун табдил ёфтааст. ман ҳозир даъват кардам. акнун касоне ки ба қабристон меоянд хело пур шудаанд. ҷавонон омада телефонро дошта ба навор мегиранд ва то хона рафтан бетоқат мешаванд ки рафта инро дар саҳифаи фейсбуки худ гузоранд барои якчанд лайки ночиз. дилҳои мо куранд, чашмони мо куранд, гӯшҳои мо каранд. мо кару куру гунгем, чӣ гунае ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло гуфтааст дар Қуръон. усмон радиаллоҳу анҳу, тасаввур кунед, саҳобаи паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте ки ба қабристон меомад, гирья мекарду гирья мекард. саҳобаҳо мепурсанд: о Усмон, чаро вақте ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам оиди марг нақл мекард, ту ин қадар намегиристӣ? оиди ҷаннат нақл мекард, ин қадар намегиристӣ? оиди оташи ҷаҳаннам нақл мекард, ту ин қадар намегиристӣ? чаро ту имрӯз ин қадар аз ҳад зиёд гирья мекунӣ? чӣ туро ин қадар ғамгин сохт? ӯ гуфт: ин саршавӣ мебошад. ва ин ҳақиқат аст. агар аз ин наҷот ёбӣ, пас гузаштани роҳи боқимондаат осон мешавад. вале агар аз ин қабр наҷот наёбӣ, пас дар ин ҳолат ҳамаи роҳи боқимондаат аз азоби ин қабр дида, аз ин дида мушкил мешаванд. мо имрӯз омадем, рост истодем, худро нишон додем, каме дуо кардем, муллоро овардем ва баъд ба мошинҳои қиматбаҳои худ савор мешавему дар роҳ то хона рафтан оиди чӣ гап мезанем? шояд ки ҳозир не, ҳоло рамазон аст, лекодатан биё рафта ягон чиз бихӯрем. ва агар мо каме зиёд гап занем: намозро сар кун шейх, мо кор дорем. чӣ, магар ба кор рафтан лозим нест? ин зиндагии туст. биёбин, биёбин, ин зиндагии туст. биёбин, ин манзили туст. ту ба ин ҷо меоӣ. ин хонаи ҳақиқии туст ва ин хонаи ту бо ҳашамат сохта нашудааст. дар ин ҷо занҳо нестанд, танҳо туӣ. танҳо туӣ. ҳамин аст ҳақиқати зиндагӣ. ҳамин ҷо, ана ҳамин хона. барои ин ҷо чӣ омода кардӣ? ту чӣ кор кардӣ? кай, бародаронам, кай мо ҳаёти худро иваз карданро оғоз мекунем? Не, дар ҳақиқат, магар шумо вазъияти уммати исломро намебинед? мусалмонон мекушанд мусалмононро. баростӣ, мусалмон мусалмонро мекушад. медонед, ман ҳозир як-ду сухан мегӯям ба ҷавононе ки дар ин ҷоянд. ва маро бубахшед, ман инро боз мегӯям. ман медонам ин Қуръон ва суннат нест ки ба шумо бигӯям, лек ман бояд баён кунам он чизе ки дар дил дорам. дар хотирам аст ки як замоне як филми кӯҳнае буд ва дар он филми кӯҳна як суруди хело хело аҷибе мехонд. валлоҳи ҳангоми ёбадан суханҳои ин суруд дар майнаи сарам тоб мехӯрд. матн, суханҳо ин сурудро ҳатто номусалмонон хондаанд. мову шумо бошем гӯё дар васвос зиндагӣ дорем. суханҳои он суруд мегӯяд: чаро мо ин қадар кӯрем ки азоб медиҳем якдигарамонро. чизеро исбот кардан мехоҳӣ? азоби онро кӣ мекашад? модар, падар, бародар, ҳамсар, фарзандон, бародарон ва хоҳарон. зиндагии ҳамаи онҳо якумра иваз мешавад. чунки касе мехост мард шаваду ба касе чизеро исбот кунад. ва ин ягона чизе нест ки маро хавотир мекунад. медонед, аз ин бадтар чист? дар дилҳоямон мо ин гуна равияро таъриф мекунем. дӯст медорем ин равияро. мо дар ин ба воя расидаем.
ман як хабар дорам ба ту. касе ки дар ин равия зиндагӣ дорад, ин равияро интихоб кардааст, шумо чорпоед. аз чорпо бадтаред. як сухани хело сахте гуфта шудааст, касе ки мусалмонро ба қатл расонад бе ягон сабаб, ӯ дохили биҳишт намешавад ҳеҷ замоне. ва лозим нест ин хел фикр кардан, иншоаллоҳ ба ҳаҷ меравам. Не, дар ин бозӣ доред бо Аллоҳ. каи ваз мешавӣ бародарам? 22-23 сола ҷавон, калон ба мисли танк, аз ростӣ калон ба монанди танк. таборакуллоҳ. $1 ӯро ба замин равон кард. ҳамагӣ $1 ӯро ба замин равон кард. мо бошем таъриф мекунем ин равияро. мо дӯст медорем ин равияро. ин аз ислом нест. ва шумо хабаре дорам бародаронам, дар ҷаннат роҳзанҳо нестанд, ғоратгарон нестанд дар ҷаннат. биҳишт барои касонест ки метарсанд аз Аллоҳ. биҳишт барои онҳоест ки зиндагӣ карданд баҳри розигии Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. биҳишт барои онҳоест ки бародари худро аз худ дида беҳтар шумурданд. моҳи мубораки Рамазон. дар ҳоле ки мо дар хона ба рӯзакушоӣ тайёрӣ мебинем, ин бародари мо дар замин хоб рафта то рӯзи доварӣ намехезад. дар он ҳолате ки Аллоҳ қабул мекунад дуоҳои одамонро, касе хулоса баровард ки вақти он расид ки мард шавам. нақши худоро мебозад дар замин. нақши худоро мебозад дар замин. ин Аллоҳ ҷондиҳанда ва ҷонгиранда аст. ва ту ба фикрат мард ҳастиву нақши худоро мебозӣ. пас бидон ки Аллоҳ низ бо ту чунин рафтор мекунад. Аллоҳ мувофиқи рафторат амал мекунад. валлоҳи бародаронам, чӣ гуфтанамро намедонам. ин ҳодисаҳо аллакай зуд ба амал меоянд. ин аллакай як чизи оддӣ шудааст. ва медонед аз ҳама бадтар дар чист? қалби ман оҳиста ба ин амалҳо одат карда истодааст. вақте хабарро фаҳмидам, бародар ту фаҳмиди хабарро? Чанд сола? 22-23 сола ҷавон. ӯ чӣ хел мурд? ӯро паронданд. вақти ҷанозаро бигӯ, дар он ҷо мешавам иншоаллоҳ. одат шудааст. яъне бародаронам, илтимос, шумо ин ҷоед, шумо нигоҳ доред, чӣ гуна тағйиротҳоро дар худ мебинед вақте ки ба хона меравед. чӣ гуна тағйиротҳоро. ва ҳозир гап оиди ҷавононе меравад ки онҳо моиланд. валлоҳи боз ҳастанд роҳзанҳои калоне ки ба бисёриҳо имтиёз дода метавонанд. 40-50-60 солаҳое ки то ҳол нарафтаанд ба ҳаҷ, то ҳол дар хонаҳои борибо сохта шудаанд, то ҳол риоя намекунанд, то ҳол намоз намехонанд, то ҳол рӯза намедоранд, то ҳол. шумо ба куҷо рафтаниед дар ин ҳаёт? куҷо рафта истодаед? فلمثل هذا الحق فانتظروا. ин ҳақиқат ҳамаи моро интизор аст. валлоҳи ин наздик аст. валлоҳи наздик аст. марг намедонад шумораро, намедонад ҳарфҳоро, намедонад рангро. вақте Аллоҳ бигӯяд ӯро бигир, марг мегирад ӯро. ман боз мепурсам бародаронам, чӣ гуна зиндагӣ доред дар ин дунё? ҳозир фикри олимонро мегӯям ва дар ин ба итмом мерасонем. медонед бародарон, ҳаётеро ки барои зистан интихоб кардед, ҳамон гуна вафот мекунед. ва чӣ гуна вафот кардед, ҳамон гуна дар он дунё зинда мешавед. бародаронам, боре худро бипурсед худро. боз мегӯям оиди ин бародар не. ман мехоҳам ҳар як одами инҷо буда худро бипурсад. ҳозир ҳаст эҳтимолияте ки ман то шаб зинда мемонам. ҳар як кас мегӯяд не, албатта, астағфируллоҳ бародар, ту чиҳо мегӯӣ? Албатта ки ман метавонам дар ҳар як сония бимирам. лек сад афсӯс ки ҳақиқати ин суханҳо ба дилатон ворид нашуд. то чӣ андоза мо ҳақиқати ин суханҳоро дарк кардем? то чӣ андоза? Нигаред ба амалҳоятон, нигаред ба тарзи зиндагиятон. он суханҳое ки бо забон мегӯед, Аллоҳ ба забони шумо нигоҳ намекунад. баръакс, Аллоҳ менигарад ба амалҳо ва он чизе ки ба амал меоянд. иншоаллоҳ якчанд дақиқаи дигар шейх, ҳозир ба охир мерасонам. машааллоҳ, иншоаллоҳ ман танҳо аз ин фурсат истифода бурдан мехоҳам. илтимос
و زندگی کرده ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. الله میگوید آیا مؤمنان را وقتی آن رسیده است که هنگامی یاد کردن الله دلهایشان نیایش یابند مگر وقتی آن رسیده است؟ آیا وقتی آن رسیده است؟ مگر نرسیده است وقتی عوض شدن، وقتی بس کردن مگر نرسیده است برادرانم؟ چه خیل زندگی دارید شما؟ چگونه زندگی دارید؟ هر یک شخص بپرسد خود را مگر امروز نمیتوانم بمیرم؟ میگوید بله میتوانم. پس به حیاتتون نگرید. آیا نماز میخوانید؟ آیا روزه میدارید؟ آیا قرآن میخوانید؟ آیا از جمله صدقه دهندگان هستید؟ از جمله کسانی هستید که وقتی شنیدن سخن الله دلتان میلرزد؟ چرا؟ چونکه اگر شما امروز وفات کنید و یگان از این عملها را اجرا نکرده باشید، خواهش میکنم با دقت گوش کنید. بعضی عالمان گفتند وقتی که بمیرید، وقتی که الله سبحانه و تعالی جان شما را میگیرد، اگر نماز نخوانده باشید پس شما هیچ وقت نیت نماز خواندن را نمیکردید. اگر الله میلش و جمیلش حاضر تمام میکنم باز 1-2 دقیقه دیگر برادر، در یگان وقت دیگر بیا برادر. طرز زندگیت برادر، اگر نماز نخوانده باشی در وقت مرگ، نگوید که او خیلی جوان بود، نگوید که سبحان الله او نیت نمازخوانی داشت در دل. اگر شما به نماز میمیرید این معنای آن را دارد که شما هیچ وقت نماز خواندنی نبودید، هیچ وقت روزه نمیگرفتید، هیچ وقت به کسی صدقه نمیکردید. نه برادرانم، حاضر عوض شوید. من به شما میگویم هر یک ما در نزد الله جوابگر هستیم برای این جمع آمدمان. الله به خاطر هر یک ما میآورد این روز در روز آخرت. آیا تو نآمدی؟ آیا راست نایستادی؟ آیا نشنیدی؟ بعد چیکار کردی؟ برای همین برادرانم ما دعا میکنیم برای این برادر و ما دعا میکنیم برای خانواده اش و ما طلب میکنیم از الله سبحانه و تعالی که او را قبول کند. طلب میکنیم از الله سبحانه و تعالی که او را داخل جنت الفردوس کند. خواهش میکنیم از الله سبحانه و تعالی نصیبش بگرداند دوستی را با رسول الله در جنت. خواهش میکنیم از الله سبحانه و تعالی که سبک بگرداند داوریش را در روز آخرت. خواهش میکنیم از الله سبحانه و تعالی تا که عذاب قبر را برایش حرام گرداند، عذاب روز آخرت را برایش حرام گرداند، عذاب آتش دوزخ را برایش حرام گرداند تا ابد. خواهش میکنیم از الله سبحانه و تعالی را تا که دل مؤمنان را متحد گرداند و خواهش میکنم از همه شما برادران که فراموش نکنید این برادر را در دعاهایتان. میخواهم مصلحت کنم با هر یکی در اینجا راست ایستاده. شما را میپرسم آماده اید یا نه؟ میخواهم بفهمم آماده اید یا نه؟ برادر ما به این نیاز دارد. همین روز هنگامی که روزه را گشودید همه دعایتان برای او، برای کسی نه، برای چیزهای خورده نه، همه دعایتان برای او و برای خانواده اش. ما از الله خواهش میکنیم تا که به او رحم کند. برادرانم خاک را گیرید، نه از قبر نه، خاک را گیرید انشاءالله پرتایید با دستی راست. 3 مشت خاک گرفته پرتایید با دستی راست. همچون یادآوری که ما از زمین ساخته شده ایم و به زمین برمیگردیم.